одамои дастойня шери нар меганане ки собуношо масад дар шкаф каф ба ҷои хелхи خدش ما قالوا ما قالوا شيء انتو يا لا تقول خدش قال لك ма дар гурда пурда дар хонашам телефонотона бардорем ака шаҳрёр ту бидони ки ҳамин рӯзи охирон та чӣ кор мекунӣ пешани будам ака ба хата дам ҳамин савол як блогери ай ҳама беҳтарине ки масалан дар ҳамуҷа барои ту беҳтаринай ва як нафаре ки беҳад шумуш мебинӣ. салом бинандагон бародарони салом бинандагон чуа салом алейкум дӯсто ва тамошобинони канали барори кор як дисартем ассалому алейкум бародарон шумо медонед ки барори кор зиёда аз чанд сол шид фаъолият дорад ва худоро шукр ягон проблема кардагӣ нест ва бисёритон медонед ки айвакасаи барори корамо хумон дорем. Дар ин айвакаса не толка шумо фақат метавонед билет бихаред ва шумо метавонед ки граница билед. Хубиш дар чизае ки шумо вақте ки айвакасаи барори кор билет харидем мепаред мерем ба ҷои даркоritон аус мошин мегиратон сох салона мебаратон граница ауҷа бо обратно мегардона мератон бо то аэропорта. Агар ки ягон вақтест ки дер боша ва мо дар оҷа гостиницаи худмона дорем шумо метавонед ки дар ҳамуҷа бо дам бигиред. Барои ҳамин бародаро ҳамин номеро телефон дар зам бизанед менеҷерҳои барори кор ҳамавақт дар хизмати мо шумо. Let's go. надеюсь кардине ки зур буда реально акай бахада акай бахад ака оз намира хонда ма дидам ки хеле сотқат форда дам хеле қабул кардан буда 100%. ти чӣ кор кардашидам ё оз ака шаҳриёр давал савол чӣ бада ами и қадар омадагӣ вроди на дуюм бора ки я бор офисда омадӣ як треки дига хонди урам набуд ина ирам хонди ирам набуд дута треки навдур чӣ ба намехонӣ шумо не ман ду трек нав надорум Даҳта дорум чӣ ба намехонӣ шумо охи масад моменти соз дадам мисол як моменти боша ки ма просто mp3 накунам напартом моменти боша ки кормо ништяк боша штоби ман чизора бихонум чизе ки ма дар сарам дорум ягон клипе ки ман мехонум кардан ҳамхели чизо бикунам масад бикунам соз бикунам ягон продвигатш кунам накунам чӣ дар кор амира mp3 мекунам мепартом барои кира мепартомш агар барои кор финансировать намекунӣ ака не финансировать ма дар кор нест брат ма чизи хоҳиши хидма масад ту як кора карданӣ мешавай 10 бор як хатора мекунӣ ба 11 бор ту пой нести ки бо ҳам хатобия бикунӣ ма дар финанс дар кор нест финанс ма дар чӣ мешавам я студия ман пули студияра меёв мера мехонам бахшида байд гапот акай бахара медони ки авиакаса дорад дар ҳама ҷо авиакасаша реклама мекунад метавони ки дар даруни клипот авиакасара хай реклама кардани ту худат медони чӣ хел реклама мекунӣ акай бахара медонад авиакаса барори кора реклама мекунӣ тура барори кор ёрдамот намекунад типа реклама мехарад ту трекота мебурӣ мешава иншалло не ки ман фикр мекунам ки ҳози вақтш неста ҳамин репе паку ҳози ман фикр намекунам ки ман ҳамин репе ки ҳози дар шумо хондум масад ҳамира бихонум ама мега вай чӣ буд и хеле реп неста мазаки гап каналашда ҳама чиза мешава мешава ки ягонта трек ки ами чандта трек ай масалан ягон ҳамаша мехонам ягон рӯз дар пешака ба хавли ма дар инҷа меамои дигар мехонам аймон байнишатша интихоб мекунам метавонем бирем ҳамонро запис кунем масалан клипш кунем кай ки ами каналаша продвижениша сар кард чистам клипа бигира маними уже далша нахона мега ки бига ку вай кунам вибиратлами ҳаётиша сразу ва уятагашам андеграунд буда хонда будем вайшам аку дигараша гӯш накардам инима ҳаётиша далша бо гӯш мекунем бира гап нест барои ҳаёти валлоҳ гап нест мардак бари ман намедонам ман кайф кардам гап нест брат инаби гапи ҳамира гуфт ирам дами трекиш гапи мегуфт ки мара аҷа таваккал кардан ки биё ҳама сада типа бародар иҷа чӣ хеле дамиҷа саволи дига ака шаҳриёр да мегӯй
ман намедонистам ки бародаро собунша мекардай ба ҷо аки чӣ маъне дорад? И дар зона хчуна гарӣ мегиранд ку аки ман ҳамара дар назар надорам не ки дар зона нигоҳ кида мақсад братва мегану мақсад мегам собунша обши намебара намемона ку собунша даже ба ҷо мекунӣ чӣ хели марда ки мақсад собуна ба ҷо мекунӣ раст ки тишери нари мақсад аки ман ҳамин гуфтагим да аки ҷабо чанд чизай мақсад бо уҷа дар мисол дар бораи гуфтагим ки мисол ҳамо одамое ки ваъда кардан гурдашу на ҳамво мақсад ма дар гурда пурда дар хонашам телефонотона бардорен мақсад мехоҳам ки дар рӯи як галаш черезами телефон туф кунам барое ки бародар будан не ки во дар ёдум меям мегум историяи ҳазрати Юсуф барое ки бародарои худаш ура дар чоп пафтагӣ буданд аки худованд ура дар хеле мақсад дар хеле положение монду мисоли хеле чӣ меганаш як имтиҳонош кард мақсад мо кием ки моро имтиҳон накуна гуфта ҳамин гапа гуфтагим ки мақсад бо дар ёдум яв бо худ ман меқапу мегум айли хайр панош вақтидо 100% ништягай мезганем ба саволи навбатӣ ягон савол марҳамат савол ба кай ба ха опа айгиҷо пайдо шуд ки блогерия ба қап якха барори кора пеш бар якха айгиҷо пайдо шуд Ки маҷбур кардагия? ки маҷбур кард Чӣ маҷбур кардагия? я барои гуфтагим бисорам ман нафаҳмидам нафаҳмидам мара Ман надонагум. ма як гуфтагим и ҳама ҳамин сабаб биними иштоби ма дар ютуб будани ма AMBI карот ки мегум ман бисёр аввал ай блогеро вай мехаридам ин реклама даставкаи барори кора AMB қадим кор мекард гуфт ака биё як рӯи вай мекунем чун дора ютуб барои чӣ ки ман бисёр зора мекардимшон мегӯ биё ютуб мекунем ман гуфтам бо эз ма дар камера изо мекашам хай чӣ хеле якум любой одам хеле гуфт ҳуй ки уша ман худам пеш мебарам ман гуфтам чӣ кор мекунем гуфт ҳуй ки фотошто ём пайчко тез будава просто я вай мекунем я батл мемонем ба ҳамусу ҳам мешава ин ҳам сабаб ҳамиш AMB ба я батл мондем дига ҳам хем бра хаем вида метони гуфта раҳмати калон қай барои идеят барои хай мада чанд гуфтагим раҳмат AMB да ман 10 гуфтагим ҳазор раҳмат некан кам активите ҳамон вақт инстаграм да менависем як савол битонем братан мумкин ай мо ҳами рӯз пешаи хуроки ту пухтан буда бамаза бамаза буд не мардак буд ина гӯштош овозиам худест мақсад и реклама нест айне ки як шахсияти даркорӣ айда бигем карго кор мекунӣ бра мақсад карго объясни ки чия ман намедонистам мардак баед нафарое ки биё амира худат нигоҳ ки нафарое ки масалан ман тра ози муаррифӣ карданем нафарое ки масалан ай хитой бисёози ай хитой бозаресен масалан одам мекунем масалан карго мекунем ки боротон омада бирасаен хусусан як бародари ма ай Москва мара беҳад хоҳиш кардагия ки мисол ту блогери трепери ягон одам ада биё ки шитоби ҳами карго кор кунам мисол то Москвара борои ма биёя бирасада мисол одами чӣ меганаш давери нест ҳаста пурай мегамо карго мекунем ки бисёр шакидат мекунанд ва яке беҳад одами даркорӣ да масалан хитая бо шинос ку братан ҳами каргора баъд яда саволот метавонам Гап нест ака аз зор омад якумаш. Карго чи ака? Карго логистика аст ки бори тра айдани Хитой мегирад да Тоҷикистон, Қирғизистон, Ӯзбекистон, Россия. Мақсад оварда мерасонад. Карго ака ҳастай Ивудай, Гуанҷовдай ба омада Урумчидай. Дар ҳолате ки мақсад мо бори шуморо ба гардан мегирем ака ҳама тарафа ҷавобгарем ба бори шумо. Бори шуморо аз Хитой мегирем то дурин Россия. Дар ҳолате ки ягонташ мешикана ё гум мешава. Вақте маркетплейс заказ мекунӣ ака оз ям манқи кадисиям. Заказ мекунӣ бор мея мераса ака коргарои карго сурат мегиран борта. Бо агар дар кор боша ҳуй мекунан. Амо посилката проверка мекунан качествоша ҳамаша каш нада. Хай шигри худо мерасонӣ то дурин Москваро. ҳамун бисёриҳо ҳозир ба ҳамун программаи чӣ кор кардестан пиндодоай ку пиндодо харидестан программаи чи ҳамун маркетплейс да карочи ай ҳамунҷа бисёр харидестан ҳамурам да ҳами кори шумо туғри ай мисол метавона ҳамунҷа заказ кунаву каргои шумо хай туғри кунад мешава ака 100% ине ки ман бисёртар ҳозир ҳам ва фоидаи ҳамин пиндодора гап мезанам ёки ҳамин маркетплейсҳо бисёр фоидаоша гап мезанам. Не ки ман фикр мекунам ҳамин
якам одами мешавам насиб карда боша ки фақат дар бораи минусош гап мезанам. Ман совет наметем бисёрра ки ай маркетплейсо бора бихарам. Барои чи ака? Хто маркетплейс дорем значи? Не ака. Совет ҳамон ка метем ки ягон одами соз аямон хитои биёвам барои бора гирифтан. Барои ина мисол мегум ака. Ина стакана вақте мехари уҷа бренд аст чорни иероглиф аст уҷа нависака ки ин бренд ай мақсад бренд ай нами вақте ту бора заказ мекунӣ бор меояд да склади хитои мерасад ака ин бренд нест ай уже бори брака дурӯй мекунам ту дигар наметавонӣ ки он борта ё возврат кунӣ ягон виход надорӣ қабулш мекунем охир барои ҳамин ака лучши ягон каса биёванд ина мисол фирдавс дар хитои ма занг мезанам фирдавс мегӯяд да 80 пар шлабр дар курай мерава худаш мекова ҳам хеле одам дорем дар ҳамон Ҳо, ака. анам хеле хай дар бораи ҳамон гап загани паставши ман намефаҳмам рост гап не ки агар насиб карда боша ака кароши таврия карочи тра як ҷо биёванд чихе биёванд оли ҳозираш дар фикр накардем рости гап не ки инами акай бахарам гуфт максам гуфтиста ки лучи инстаграм акай шекри худос 3.5-4 сол меша ки стажкорӣ дорем акай баха ма советот метам агар ягон чида влажит кардани боша ин бародар идея дорам асад кор кардани ҳамира метавонем ба худо идеяи зура ака ма барое ки бисёри одамо заинтересованиан лично ма заинтересованим ака ма алтапалта мефаҳмам не ки заинтересована масалан хоҳарчаи ма ози яда чи заказ кардагия мисоли на минусоша гуфтеста ки метавона ки бори тура безебша биёра барое ки ма дар онҷо мебинам адиола калон нафаҳмиди инами қағавсай 29 юанай мегӯми чихели 29 юанай 40 сомони тоҷикӣ хидмат мешавад то омода расиданша мош битамо адиоли ғавс 40 сомон бошад не ки оказывается ки ба фикри вай меояд ягон хеле чиана ранги парда ранги инаи ҳалат якае ки вақте заказ мекунӣ ака уҷа аккаунта пур мекунӣ ҳамон таблицара номта номер телефонта як ҷо заказ кардисти ё ки ҷо доставка мекунӣ ҳамаша меназидона бад навай мебина ки мисол биёи хел мекунем агане кадом нафароеда ки мақсад ҳамин чизи интересия метавонад дар комментариҳо бинависанд ака бахарам мебинам мақсад метавоне ки як ҷоя ҳамин чиза мақсад ма советот метавам ака ки агар ягон чида влажит кардани бошӣ ҳамида чизе ки рафтестай мисол ба фикрам ки иҷа да ягон ресурс ягон хеле техникаам дар кор нестам ба фикрам барои чӣ дар кор мешавад дами влажени ҷош меравад ҳеҷ яка дар кор нест фақат ки инами проблема маркетинга рекламаву ису масалан амира клен меёвид тамом инамида ма советот метавонам ҳаракат кунем амира ман якчи дар кор буд як куле дар кор буд амира ман гуфтам ки биё маҳорат танифонд ма чизе ки худо гумнакна 8 моҳ кофту любой намон интернет Тоҷикистона кадом нест гирифи обдо амон кулера ки пишти телефонҳо ях мекунад дар Тоҷикистон 170 сомон ёбдод 42 сомон дар магазинои Тоҷикистон 170 сомон даже нест дар 40 чанс ёфта хубеш амеқач اگر که بابرا خیلی پایبوم آرام نکنم ای گفته خیلی کنم ای دیگر رو دارم آرام میرون رتی انتونا و ما خیلی نشدی رکنم با کارا گریستیم پا چی دیگه دست میرم نکنم نشدی گپ نیست براتم агар шумо метавонед ака баха ки мақсад бо ҳамин дами тема бисёр баха як умр барои реп гап мезанем ич намекуна идеяи меша ки мақсад маркетплейс шумо худтон создават менам намеша ты имеешь чиз вложение ака то қафон меравад сайт мекуне ака сайт мекуне меравад дар он реклама меравад тамом сайт мекуне дар химон рекламада вообще намерава мо ягон каси реклама намехарем нафҳмед мо ҳамин аудиторияи химон дорем ҳаст ҳамин одамое ки ман бигӯм ки ҳамин чизи ма биги реклама кунам ака ман ака шахира бигӯм чизи ма реклама ки история ки меяки пул бутед сад пуд бо халиланга ака шахира қиматай вложение дар ҳамин сайт мерава ака дар он сайт рум сиё ки $200,000 $400,000 барава не амира ай пасш бише короче ман советон метавам ки ҳамин чиза не агар ки ма ҳамин любой чира чихе бигӯм вақте ки ин бизнес биган
من اگر که من خیلی بفهمم که ما بدونم که او من این ولاژه نمیکنم 100% گارانتی هسته چون اینوستر مقصد تو میتونی که بیزنس چون ما تایید پیشنهاد کنی این کاغذو قاطی کو مثلا خیلی کمی کاغذ ما با فکر که در کار نیست نه این نجده خدا سومره اینجا خیلی کارا نکنه اینجا خیلی کارا نکنه این خیلی سایت کارا نکنه سایت این خیلی میشوه اینجا خیلی با مانند یامو سایتایی که هست کو میتونی اگه اون نمونهش نشون بدی خیلی خلاص چی میره نه من میدونم من چی راست هم بگن که نپمید من خیلی میدونم بگن که خیلی نپمید زمانی میره 500,000 ولاژت کردیم 500,000 میسته هم خیلی در چیز در دوره 500,000 میسته تو خدا میگه هر ماه نپمید تامی ایمید 500,000 گروه بگیره 10,000 این ماه کار میکنی 3 ماه امی یاسو 6 تا کوارتل است 3 تایی 6 تا 5 تا چی 3 ماه 4 تا 12 ماه 4 تا کوارتل این یکم کوارتل ما میتونیم که 10,000 بکنیم уже 3 کوارتل как ماه как چیز 500,000 ما میتونیم که 50,000 کنیم با چون ما کنیش ولاژت Ака баха вложить куш тагарда нима гуфтам. ولاژت که تمام Фақат вложить ку бижи тамошо кини хай. خلاص چیکار میکنیم یگان سوال دیگه سوال من دارم که سوال من نه برای بیزنس نه برای چی دستم زد короче روزی که تا چامال استادیم جامال استادیم فیرداوس گفت که بیا که سخای کنیم گفت من سپورت دازد وقتی اون سخای کردم ماشین هوا داخلیست ده هوا ما شما گذاشته رفتیم یا بردگم خالی کردن ده هوا خیلی زیاد گم شما ماشین هوا داخلیست همونجا خرید کردی همین قودان وزنی 3 کس شتاگی بوده ماشین هوا داخلیست همونجا با پیش روی من یا بار مردان گذاشت من گفتم مثلا که میزنم ماشین میره دون جنگل میره من دام میگه گوش کن برای کی وقتی که آدمی که زارلون شده حس میکنه ماشین حس میکنه که چی گپ شده است بعد همه چی در پیش رو میگذشت کی من پیش مردانم چیکار میکنم جوش دام بانم یا الله خاصم چی میکنم همین روز بودن که روزی اخیانت تا میبریم سر میخز میگم جوش داوازی پوبوزی ماشی بانم یا الله نمیبرم ماشی دیگه چیکار میکنیم برای خدام میگی کارزور تا 10 دیره و 20 دیره هم مرامت کارچی افتادم من بلند نگیرم پیش کاملا ترا همین روز میگم میبری تو نمیدون در کدام وقت میبری من هیچ جونا میرم جون خودم و جون خودم هم مرزم میزنم میبخشی کدام میرم کدام وقت سوال جواب بده هر دادم سوال دادم دیزه بایی همین روز صبح دونه که اخیرون زمان همونجا پرید من گفتم حاسی بزنه همین روز اخیرون من دکازگر جونش جواب میدم ایران تخلص کنم بودی تقومونی دیگه چی جواب میدی سکولش زمان خریدم حالا چی خدا اول یا نمودش کرده که ما نمیدونیم که کی میبریم برای چی برای چی همه چی شوق دنا غلطیم و ایشنات چی نشین تلفن خیلی سلیشی سوال کن برای ما وقت باید تیار باشیم ما در کی یک سوال دارم در فردوس تو در اساسیاسیون بلوگرای هم خیلی است یک نفر را بگو که ای همه بلوگر و فرق نداره در اونجا ریپیرو کمانه با فکرم خیلی به روز یورا حساب نمیکنیم مثلا همه را بلوگر میگیم یک بلوگری ای همه بهترینه که مثلا در اونجا برای تو بهترینه و یک نفری که بهت شموش میبینی бачакам ассалому алайкум нафарое ки дар карта тинков дар кора барои шумо проблема нест шумо метавонед дар ҳамин номерои телефон занг бизанед менеҷерҳои барори кор шумо дар картаи тинков заказ мекунанд дар даҳани дари хонатон меоранд метиҳанд бепул картаи тинков хубиш дар чие ки вақте ту карта заказ мекунӣ кашлокшам бепулай ва бо то 20,000 рубла ту метавонед тоҷикистон бе ягон проблема бе комиссия равон кунӣ марҳамат картаи тинков дар кор боша занг зан айти фақат документ мерава тамом шумбини ай чӣ сабаб шумбини ай ҷиҳати ҳам одамгариш ҳам вайни блоги ҳама корбориш итог намефаҳмам агар набошад хеле одам як нафарра бугу ки масалан вайни ки ҳам блогиш маъқул нест биоз мо одами бада мефаҳмем ки шӯхӣ мекунам набошад бугу неста شاید خوبی
Ҳама не як тараф бигӯ. Якаса. Конечно, ҳамаша. ҳамаша бугу 15 кас. масалан я нафаре ки ёрдамат кардагия ё ки хай ҳама тарафа мисол Маъруф. Ёрдам. Марио. Ашум одаме ки шум мебинӣ маъруф. одаме ки шум мебинӣ чӣ? Маъруфи дигари. маъруфи дигариш ки ай? Маъруф ка. маъруф ай ассотсиатсия неста? Ҳаста. Бош алам шум. ҳозир омадагӣ ай? не ки вай инсони Не, ман вайҳо хиёл мекунам ки инсони хубаёне ки ман айпеш мерам каси гам. айпеш дидагиш нести? Та айпеш биҳам Ман дидагиё. Просто кади чак мекунам. Ҳамое ки меги кала берам чамо? кабинет 14 Калай кусалаш. Охо меги кала Не, берам. не, не, не. Оо. Леону бурутош. тамом фаҳмо ду тамару Кадом маъруф ай? Баса бруташ так шумаш кабу таки буз балака. Ҳамона мегӣ. ту маъруф вай намегӣ маъруфи Оо, чия мегӣ ка- маъруфи кади- кабинет 14 Не, не, намегӣ не. тамом Ва- рӯзи бо ман мегӯ вай одаме кади вай штага вай ҳеҷ вақт одами ганда намегӯ Ман караши. Вай бачаи зура. маъруфи ки намегӯ маъруфи вай намегӯ Не. Ман любой видео бура ку лайк шевунум. Ман беса сабабша бугум караши. Ва хидиш кади ман прикол мекунам. Ман по-другому прикол наметунам. Lekin man bu itomi qavum. Ham jak prikol betam meknam goma sarm. Box. юморист ай охир ҳаё дам юморист ай берун ай чи ам вай шам Шухи мекнам. Ба абрана шухи мекнам диге. я прикол шайдаги мега ки чи мега ки даҷа дроз кашдаги я ҷураш мега я мит корду мекини мега охма касалам мега чи касали мега тез бифара мешам хеле бешухи маамула дидагим ку ҳафто бо афчаку хал мекунам тез бифара мешам Kadima video kadagi agon didagi asti. рост я дидаги нестам не ки бисёр видеоша дидагиам не ки даёдум неста қатти даёдум неста Ягон саволи дига боша бачаҳо. Класс беҳ бисёри баъзе. ҷавоби чахчақо хушу кадастем буар Чах зур Savol atıp bitiyor Ҳамин bakalım. хизмат Чил 8 минут. хел мекунем бисёри баъд чи нема ака. Якбар савол шабача баъд вай. Ya savol geldi akay baka. Бале. Ami çiba emina futbol. Ma maksat kinora düşünüyorum. Ne diyorum ki kinoma da pribahas. Ma gibiler. Tak prosan almıyorum. Kıdı futbol böyle pribahas yok. Prosan gibi Хоби. nичего делать. Як и футбол як чизи дар мировой ҳама спорти зуртарин бигем мумкин ки хато намекунем. Ман фикр мекунам ки пешрафта дар мировой и чизи футбол ай. Ва ман худам дута командаи ҳамин футбола дорум. Дута командаи футбол барои кор дорум. Не. Обеспечивачон мекунам. Прибыл чи мебиёрад? Не. И хоби май. Зачем тогда? Ёко. Не. хобиша не ки ами хобиш ай кудакиш будаги ба ҳамин чизеш дидаги ки бо ту дамо чи миёрам да ходам миёрата Даход намебиёрам. Чика ман хорошо инама дута команда дорум. Зиёда ҳар як команда 25 игрок дорад. Ҳар як игрокда ман форма заказ мекунам. Якҷо меёра фоида. Мо ҳар як лигада ки бозӣ мекунем мо дар он лигаҳо пул метиҳем. Вақте ки мо мебирем мо авҷа мо дар пул наметиҳам мо дар кубок метиҳам и фахри мо мешавад. Вақте ки мо ними соли 2023 ҳамин сол мо недавно 24 ташкил извините. То есть мо ҳамин сол чемпион шудем. Мардак барои дар байни короче общий 100 чанд команда буд. Мо чемпион шудем. Прикинь, ҳамо рафта будем мероприятие рафта будем ҳамин видеош бомадагай беғазай миллати тоҷик ягон вай нест на узбакай на қирғизай средняя азия ягон кас нест инми тавҷа например я фахри конечно я бача ҳама русай азарбайҷонай
ана вақте ки меган ки барори кор якум ҷо гирифт по-любому у одамо интисобат мекунанд киям барори кор и барори кор значит тоҷикон Тоҷикоям. вақте ки мо уже дар байни у қадар меём дар шаҳри мардум например не то что мо кор мекунем ва мо одамое дорем ки пеш мебарем например футбол боз мекунем якум ҷо мегирем и барои ма я хай фахрай ва и футбол хоби химай ина задаги музи пом қариб шикастагиай даже ма Круги моя боника. номуш тоҷикӣ аён конечно даже логотипиш хай ҳамунҷа дар вақте гуфтан ку хай ҳама команда мешиноса мардакбариам барори кора реально ҳама мешиноса дар у барори кор ҳама тоҷикоай единствено як ҷурам арменинай ҳамоай астани ҳама тоҷикоай ягон хеле дига бачако нест барои ҳамин ма тоштой команда да расход мекунам чиз мекунам тем бол у ҳафта дар инҷо монда будем данг гирифта будем дар ҳамин дача бологижда барои ма як фахрае ки мо ҳамун тоҷикое дорем ки фақат дар ҳамин ютубо мебурояд дӯз ихали ухали не кем ҳаста одамое ки борем хали корора мекунанд Тоҷикистон. ба пеш Ба пеш. беҳтарин барои ҳамин мура бояд дар ягон давлат гастробайте нагам ҳазор омад барои ки иҷа ҳама ай тоҷикистон барои коркунда меа иҷа бо Конечно. одамое ҳастанд ки иҷа бизнесменам буда тайдушон як ала урус армяна Сад фоиз. давлато кор мекунанд таша бикунем ҳамин русоя барбарш аз тоҷикои бисёр дар таи дасти мо дар саҳка кор мекунанд мардакбари хафте документ хате намегирем макс занг мезанад макс хате наметия гап будан макс ба ман занг мезанад ба мо менависам ки ман ай макс баттар бо ай барои ҳамин бачако барномаи мо буд чиста чақчақ яке ягон камбудӣ боша бачако бахшиш яке мардак бари я буд яъне ки ҳаматон дар ҳазор раҳмати калон шумода ҳаматон дар ҳазор раҳмати калон реально Саломат бошед, саломат бошед, хуш омадед, хуш омадед. кора кор нагуфта ягон чиз нагуфта хай инам кор мекунам вайшам кор мекунам Ман кор намекунам. кора кор нагуфта хеси омадем мардак бари гап нест мир вашему дому у нас был братья в гостях let's go лайк